шупун буд. Дар ин 22 сол, агар ки кори ман шубҳанок мебуд, ягон результат намедод, ҳаме қадар одам дарс ман намемон. чаро копия мекунед? яъне тақлид мекунед, копия мекунед. баъдан наворҳо ҳаст ки як нафар варақа мегирад, фалон чиз мегӯяд, пагӯша шумо омада ҳамон чиза. аз китоб аз ё баъдан мегӯяд ки фалон китобҳоро тарҷума кард ё перевод кардан. Нигоҳ кунед. Мне дать карандаш, листок бумаги и оставить на 2 часа меня одного? I'll make $1 million like that. Я могу $1 миллион заработать моментально. Манам як варақ ман ба те дастам, як варақ. Ҳазорон бор шукр мекунам, ки ман ҳамиша сари вақт фаҳмидам. Як варақ қатир, якта ручка. Ман ҳамин қатир чӣ? Баъд аз 3 соат ё 2 соат ман плане месозам, ки $1 миллион мебира шумо ба солашба. Нигоҳ кунед. ҳамин гапа ҳамон одамое мегӯяд, ки китоби мана нахондааст. як. дуюм, ҳамин гапа ҳамон одам мегӯяд, ки ҳамин китобҳои дигарро ҳам мумкин нахонда бошад. ду. чӣ ба? ҳамин аудиторияи ман биловар шо, аудитория, одамое ки китобҳои мана мехонанд, якта танҳо китобҳои мана намехонад, вай одамое ки мехоҳад ки успешни шавад, муваффақ шавад, вай ҳаме китоби ҳамин соҳая мехонад. мисол китобҳои Брайан Трейси мехонад, Касиаки мехонад, китобҳои мана мехонад, китобҳои мисол Стивен Кови мехонад. ҳамин хел равия бис китобҳош мумкин ки як линейка мисол 100 автор вай ҳамаша мехонад. фаҳмидан? ҳар якти инсон методи данисини худаш аст. ранге ки мисол муаллими химиям ё ки муаллими математикам, инам муаллими химия, инам муаллими химия, не ки ҳар якти вай методики худаш аст, методики дарсии худаш аст. чӣ ба одам бачаша мегирад, ин муаллими химия вай ба мебарад. мақсади манам одам ёд доданд, ки пула саришта карда идора кардан. мақсади дигар касам, не ки ҳар кас пайроҳаи худаш қатӣ, ҳар кас методики худаш қатӣ. шумо представид кунед, тасаввур кунед. ҳамин баъзе одамое ки ин гапое мегӯянд, ман бо такрор мекунам, на китоби мана хондагиай, на китоби дигарвай. пеш аз оне ки китоби мана яго издательство мегирад, випускат мекунанд, биловар шо. мисол гӯям любо издательство Россиями, Америкаи меонташ. аз элак мегурзонад китоби мана. чӣ ба ки ин китоб ин чизи гапи кӯча нест. ин китоб таърих ба мемондаги чияй. ин китоб мерад аз служба безопасносташай. ҳар якти вай ба командаш ба служби безопасност дорад компанияш. як. дуюм, вай служби безопасност полностью контрол мекунаду, полностью редактурна система дорад. Вай оба метиҳад. Вай мегӯяд, ки ман ҳамин соҳаба, баъд ҳамон контракти ман бам як штрафҳои бешени пулай. агар ки вай масол ман контракт навистаму, ягон қисми ин китоб ё ки ягон калимаи ин китоб гапи дигаро бошаду ман силка надода бошам. ман мисол ман гум ки ҳамин сухана Абу Алиев Сино гуфтагиё силка дошта, ё ки ҳамин Эйнштейн гуфтаги силка. Не ки ман гум ки ҳамин сухана ман гуфтагиё ваяш набоша, силкаш қабртона мекунад. шумо якдам ба ҳамоно худаш, чунки ягон издательство намехоҳад ки пушт дастгирӣ кунад одами плагиата, то есть одами копировка мекардагия. ягон издательство ин кора намекунад. ман издательстве ки мисол Россия кор карда истодиам, ман ҳозир кор кардам. номер 1 Россия. номер 1 Россия. ҳамчун автор ман рӯз пурсида будам, мисол як чанд вақта X ман пурсидам ки ҳамин ман байни 22 000 чанд хаве вай доштиян. як сол ба як чанд миллион китоб баровардаги де, як сол бани обши дар ҳамин тариқа пурсидам ки ҳамин ҷои ман статистики шумо ба куҷо бай? Гуфт ки Давлатов, вы выходите на первые 50 самых востребованных авторов СНГ. То есть первые 50 ҳама востребованный автор. ин гандами ман фахр мекунам. китоби ман стратегия мишления богатый бедный Сбербанк университеташ ба дохил кард. ин гандами ман фахр мекунам. китоби как стать миллионером территории СНГ, ҳамин китоб бурмаду як моҳи аввал ҷои 6 гирифт территория СНГ ба. дар они ҳамин издательства по продаже ҷои 6. статистика ман ба рой мекунам ваё. ман шумо мен далелоя рой мекунам. нишунте мебинед ки топ 10 6 китоби Давлатова. вай ин гапои мене ки мегӯ шумо ба гапои қади кӯча якташ биёду шумо ба факт қати нависагӯ ки мана ҳамина моне доказат кардем, суд ба доказат кардем. ин минени ман ҳаст не. мо ё ки менени эксперто, манин чизо шумо ягон қасам гуфтаги наметод гуфта. барои анаме қадар, ин гапое ки кӯча мебарону, мегӯям ки ҳамин мардуми мо гум мекунад ки худаш агар натод, ҳамин рӯбах як вақт ки ангур ба намерасад, овоза карда бо ки ин турушай. дуруст. аммо як чиз далел, он чиз далел мешавад ки баромада буд ки худи ҳамун як намедонам устоди тренинг буд
дар китоб расми худаш аст, аммо дар Тоҷикистон шумо дар паҳлӯш ҳастед. ҳозир ман Мардум гуфт китоба мебиём, ман китоба мебиём ҷаноб. Гӯш кунед. Бо дуюм далеле ки мегӯм, дирӯз ман ба як шогирдам роҳӣ кардам. Ролики Питер Деннис. Питер Деннис ки вай мегӯяд ки ман метавонам ки ҳозир ман агар шумо 2 соат вақт тиҳед, як хона тиҳед, як ручкаи қалам тиҳед, як ручка як варақ тиҳед, ман ҳамин ручкаи қаламба як стратегия месозам ки $1 миллион меберам. بعد قبلش با رولی که منم موندن کجا ما وقتی بیرون میگم که من 1000 بار شکر میکنم خداوند من به همین خیل علم داد که همین علم که من همین چیزا یاد گرفتم چخیل یک روشکا قلم گرفتم همین چیز ساختنه که بین 2 ساعت 3 ساعت با یا بین یک روز با استراتژی ساختن که $1 میلیون بیاره درست این دو درست من همین برنامه پیتر دینس سال 2003 2004 روسیه با رفته همین записаш ман ба Сайҷон ёфта додан, Сайҷон додан гуфта ки маълим ин гапам 2015 ё 16 буд. Гуфтам ман ки маълим як ва не даже 2013 14 ба фикрам ё 15 ё 13. Гуфтан ки ҳамин хел ҳамин як одама дидига ме Питер Деннис. Гуфтам не. Ба ман нишон додан. Ман дар ҳава полна гӯш кардам. Ёфтам дарсоша хондам. Гашта ҳава бурмада ёфтам. Ҳава ман бурмада ёфтам. Что привело вас в Австралию, доктор Саид? این چیزا یاد گرفتم من شما راه میکنم رولکایی که من قطعی چیزا آموخته استادیم رولکایی که من صحبتام وای در کتابای من با پردسلویا نیستگی حتی این کپی نیستی او همو هم شد وای استاد من همین نگاه کنم شما یک کس میبرید یک کس مثال ولوگر یاد دادید یک کس گرفتید و سیانکا کردن یاد دادید وای شما گفت که تو کپی کرده استادید لوورا یک کس دختری یاد داد یک کس چیزی یاد این گپای خام مردمه که خودش که همون چیز نمیفهمه همین خیلی چی گم یک چی گفتنش در کار کو همین آدم که نگاه کنید آدمی که یک بار یک کس گنده گفت دیگران گندگیش میگوید فهمیدین این نرمال نه از قدیم الایام پیغمبرها ماشینینگ میگفتن پیغمبرها دروغگو میگفتن پیغمبر طلب میکردن که تو ما با معجزه نشون وقتی که با معجزه نشون میدونن بو میگفتن که نه تو جادوگری این یک طبقه انسانیت همین خیلی از قدیم الایام بود این میمونه درسای من برای همه آدمایی هست که در درسای من برای همین آدم تشنه دریاب میرد که آب نوشد درست درسای من برای همه آدما برای کدوم آدم درسای من آدمی که آرزو داره که خودش یابد حیات با آدمی که میخواد خوش بخشد آدمی که میخواد که با همین حیاتش یک مضمون پیدا کنه آدمی که میخواد که ثروتمند باشد آدمی که میخواد که این جمعیت به فایدهش رسد آدمی میخواد که با آرزوش رسد آدمی میخواد که بیزنسش کلان کند آدمی میخواد که قرض برود مشکلی زندگی با مثال آدمی میخواد که سرچشمه درآمد سازد آدمی میخواد که مقصد داشته باشد پس از مرگ چی گفته که цель за пределы жизни مقصد داشته باشد پس از مرگ من مثال شما بعد مثلا یک سوال میتونم گوش کنید شما همین حیاتتونه موندگی عمرتونه چی به صرف کردنی هستید هم تو بی‌مضمون گذاشتن ممکن نیست یا که من مثال بعد شما چی میماند آدمی که با عقل مقصد میگذارد که پس از مرگ من چی میماند از من فهمیدید انسان نمیمرد حیوان میمرد آدم 3 تولد دارد یکم تولدش روزی که من همین خیلی رنگ انسان تولد شد من و شما همین خیلی تولد شدیم این پولو ژیوت نه چی بگفتیم این حیوان بشره چی با تمام انسان هم طرز زندگیش رنگ زندگی حیوان باشه یک قسم زندگیش مثلا شما هم شهوانی داره حیوانم شما هم خوراک میخورید حیوانم شما هم فرزند میکنید حیوانم همین حیوانم فرزندش زشتید میکند همین گربه اگر پیشش بچه‌ش گیرید یا سگ ببینید چیکار تو میکنه فهمیدین اینستینکتیو همون چیه نه که انسان از حیوان فرقتش چیه حیوان فقط پاتریبیتلسکی زندگی دارد برای خودش زندگی میکنه حیوان میخورد میگردد میخورد میگردد انا انسان باشد یک چیز میسازد که دیگران فایده میبینه عقل دیگه خیر عقلش بله باغبان باغ میماند از بی عقل داغ میماند چرا که بعد از وای داغی که در دل مردم موند همون داغ میماند با همون داغ و یادآور میشه نسبت کتاب گفتید نسبت کتاب 2 سال پیشم یک سال پیش همین گپ بر اومده بود یک ولاگر دیگه شما کرده بود وقتی که ما دلیل فاکتورش قطعی موندیم پیشش بموندیم نفسش گرفت انا ما با پیشنهاد کنیم من همون دلیل فاکتور شما روی میکنم میبینید چه با امریکا با سیستم کاری دیگه خیلی
мана мисол Америка ба ягон автор қати шумо хел гап задан наметоед, ягон хофиз қати хел кардан шумо продюсерш қати мекунед ёки агенташ қати. Мана мисол на Россия агар ки напряму издательство қати кор кардаста бошам, Америка қати напряму ягон каш кор намекунад. Ма агент дорам ки агент мераду агенти ваё қати кор мекунад. Напряму ҳеҷ ки кор намекунад. Фаҳмидед? Анакун ин проект ҳамин хел проект шуд ки ман ба агенти ман буромад пешниҳод кард гуфт ки агенти ман ки ҳамин хел проект аст дар Америка, ҳамин хел автора медонем. Ман барои интерес хондагӣ консултация гирифтагӣ якчанд бор. Анавай Джек Кенфелд дидагини китобашоне ки хондагӣ бизнес моделе ки Джек Кенфелд сохтагӣ ман ба маъқул ва ягона одаме ки зиёда 600 миллион китоб фурӯхтаги дунё ба системи кори ҳамин вай ман аз ки ёд гирифтам дар кор чемпион Брусли мегӯд ки третий сильными, чтобы стать сильным. Ман кофтам ки дар дунё, ман агентам гуфтам, ту фаҳм ки дар ин дунё ки ҳама бисёртар китоб фурӯхтаги Джек Кенфелд. Ман гуфтам меобъявя. Как он это делает? Я хочу у него учиться этому. Ман бояд ёбам ин чиза пурсам. Как он это делал? Пурсидам дар кор. Ба вай ёфта гуфт ки ҳамин хел агенташ пешниҳод дорад. Ки мисол шумо метавонед вай экспертная книга менависад. Экспертная книга чӣ гуфта гап? Якчандта автора аз тамоми дунё. Унҷа якта ман аз тамоми дунё. Ана як қисмаша худи Джек Кенфелд якчандта авторо менависад. Хай номи китоб ҳамин хел гуфта. Ман гуфтам ман розе. Ман конкретно контракт навистам, вай кардам, ман розе гуфтам. Анакун соли гузашта 19 сентябр бояд ки презентация ҳамин китоб мешуд дар Голливуд. Соли гузашта аз сабаби коронавирус шуд. Ҳаминам ман кардам имсол бамондан. Ман ҳозир 21 сентябр ба ман ҳозир билет дорам бародари азизам. Ман мерам амон презентация ба. Ман мерам. Ман шумо ба амонҷе прямо эфир мегунам. Ман ки рафтам амонҷе ҳамон Голливуд ба презентация ҳамин китоб ба ҳама медваша факташ ман шумо рой мегунам. Дуруст. Чаро расми шумо дар онҷа нест? Шумо инашо гед мардум. Ҳозир мегум. Дар Амрико расми шумо нест, аммо шумо гирифта фотошоп карда расми худтон. Стоп. Ин гапе ки халқ мегӯяд. Ҳамин чиз запутат кардаги халқа. Действительно дуруст. Ин гапи шумо дуруст. Вай проект ба ин хел кардаги. Проект ба пешниҳодҳошон чӣ буд? Ҳамин хел аст вай проект. Вай унҷа якта ман не, якчандта авторай. Якта ман не, унҷа мисол 16 20 авторай. Чӣ хел мекунад? Интернет ба даридага аз он ба то есть Амазон ба китоба сурати пеши китоба фақат вай истодаги. Худи Джек Кенфелд. А пушти китоб аблошка ба ҳами авторо истодаги. Ҳами авторо. Не ки ҳар як тимо ба ҳами авторо ба моҳо ба 50 дунаги 20 дунаги китобчанқа хоҳад ҳамон сурати худаша пеш ба монда қати Джек Кенфелд рой кардаги. Барои ту фоид рӯзо барои вай ба мондан ин як тамом бани ҳами автор ба мехела. Шумо қати алоҳида, дигар кас қати алоҳида. Бале, мисол ҳозир якта мисол автор аз дига Америка, ёк дига аз Англия, ёк аз Европа, вай ба ман мехел карда рой кардаги. Мисол ҳамон обложки китоб ба вай мисол ҳамон одам қати. Як 20 дуна бохоҳад ва чанд та ки худаш мехоҳад. Ва мо ба мегӯд ки фурӯш ба мебарад библиотека тамом ҷоба контракт ба мехел навистаги. Сурати пеш ба худ Джек Кенфелд худаш тоқа ҳай, не ки пуш ба ҳами авторо ҳай. Соавтор. Аммо дар пушта шумо ҳастед. Конечно. Аммо Амазони гуфтагирам ҳами ҷоба аст. Ҳами ҷоба. Дараҷ китоба медарем мебинед полностью какой голова панҷум голова. Аммо ному фамилии худтон аст ё бо англиси ном буде? Хай тахаллус аст як. Не. Просто одамо аз сабаби ки як қисми одамо англиси намедонанд, ё як қисми одамо худаш ҳамин чиза намефаҳмад. Баъд ҳамин гапи ҳамин мардума гуфта гаштан мегирад, ба ин малва, ҳамин аги пажар омад, тарра месӯзад, хушкам месӯзад. Ҳамон хел баре. Ак фаҳмидед? Ҳамон одаме ки ҳамин гапи мезананд, поинтатар кофта фуродага, ҳамон инстаграми ман ба ҳамин далело ҳаст. Чунки як сол пеш дага якти дига ман хеле влогер пайдо шуда буд. Ман ҳамин чизо ҳамаш факташ қати ман партофтаги. Бо анакуни ҳозир ки ман сентябр ба рафтам Голливуд ба бо ин факти бақувваташ онҷа ман ҳамон вай ба инстаграми ман ба страница поинашага ковидага 1,5 сол пеша ковидага ҳамин гапе ки бурмадаги буд ҳамонҷа ба ҳамин факто ҳаст полностью как выглядит как должно быть как ҳаме контрактош қати. Шумо инстаграм гуфтед як саволи аҷиб аст чун гуфтем фақат аз суолҳои мо хафа нашавед чунки ин ҳақиқат аст. Гӯшам кунед. Будьте стойки справедливости независимо от желания богатого или сочувствия к бедному. Ведь Аллах лучше знает состояние каждого. ин чӣ дага шумо баъд ки ҳақиқат ҷӯ бошед аз рӯи ҳақиқат кор кунед сарфи назар аз хоҳиши сарватманд ё ки жала мисоли дилсӯзии камбағал ва чунки худованд беҳтар медонад ҳолати ҳар як тина.
американцо ҳама қадар мушкили аз қатӣ вокор кан попробуйт кунед як чизе камакак ин як таша копия кунед як чи қабртон намекунад бовар кунед на бо ҳамин хел системаи авторски праваш защиташ бақуввате ки овозаша защита мекунад ҳамин овозаша мисол мана Арнольд Шварценеггер чандин миллионҳо вай карда буд суд ба дода буд как одаме ки овози терминатора истифода бурда буд